тамошобинони азиз, мо дар корвони шаҳри Душанбе қарор дорем ва видеои навбатии мо аз 7 дарвоза тарафи Тиллубозор 6 рият пешниҳоди шумо гардида истодааст. наминамуд платьёи фасонак, қавсакаи материалошон то размери 5 доранд. Стилошон аҷоиб хушрӯ чеченка. Чӣ хеле дидед, нархш дар рӯи экран буд ва боз ҳам анаи намуд ва ё ҳастай. Вилветои калта ҳастай. Ино платьюшкаи 200 сомонай. Калтае то размери 5 доранд. Иноям набине аз зону поён места камакак платья. Бисёр ва ёи рангакои хушрӯ, молодёжный. Ҳаст анаи падкожа. Иам платьюшкаи 200 сомонай дӯстони азиз. Иам мамхе места дарӯзиш то зону, аз зону камакак поёнтарак. Ҳаст анами хел двойкои тикток ино беначосаш сифати хубаш вай намеброра, катушки намеброра. Ино 170 сомон двойкаш, бо ҳози 160 сомонашам дора, баъд 200 сомона дора, дарӯзаш 200 сомонай. Инчунин ҳаст анаи қисми болора бинед, розовый ва анаи ментоловый цвет. Иам двойкая 150 сомонай и двойкаш. ҳамроҳи бурукушай ба фикрам ваям. Иҷада ҳастай двойкои начосдори 220 сомона. Ино пад намеброранд, бисёрам хушрӯвак. Ина бине ҳамроҳи бурукошоноз дигар хелошам ҳастай. Ино калтатаранд, ози камакак дарозтаракошонам нишон метиҳам ва ёям двойкаян ва ёям пад намезананд. Иҷада ана ино хичон тоқаян. Дидед инаи розови сери ино тоқаян ва инаи зар двойкая 220 сомон. Ихдаш тоқа ози нархша навистагӣ бошум. Ина 150 сомон тоқашай розовию серира. Зар двойка бо 220. Ана инаи двойкоям хушрӯ беҳад 220 сомон начосдоро. И тикток ва пума навистагай. Ина бине чӣ хел хушрӯакан. Качествоошон супер. То размери инами 52 доранд анамо пумаҳо. Метавонед дархост кунед, доставка дорем ба Русия. Ҳаст инчунин амхе туникаҳои фасони туркӣ 160 сомонӣ нархошон. На дарӯзакан. Баъд ана блузка ҳастай занона блестящий хушрӯвай. Аҷоиб фасонакай. Аз и оз жемпиршам аст нишон метиҳам. Ира блузкаошон ами кадомаш пешакош маҳкама 160 сомон. Ана баъд ҳастай 200 сомона. Анаи кардиганаш дарози фасон и беҳад хушрӯ метова. Безразмерниян. Тақрибан то размерҳои инами 48-50 мешава. Ҳаст анаи намо двойко. Иноям начос доранд 220 сомон. Ино бо калтатаракан. Инош бо арзон мешава и калтатаракош. Шумо нависед. И зардаш худаш тоқаяй. Тоқая 180 сомон бе брижаяй. Баъд анаи бежавиям 220 сомонай. Ҳози жемпирҳои вязанра нишон метиҳам. Блузкаҳои вязани туничкора. Ина бинед дарӯзаки хушрӯ безразмерный ва анаи вайш пандаш боша калтае. 160 сомон дарӯзаш, 150 сомон калтааш. Бисёр хушрӯвак. Хулас анамихе борои фасони хушрӯ ҳастай дар корвон. Касе дар Тоҷикистонай метавона омада бо аз наздик бина. 220 сомонӣ анамихе ва ё ҳастай. Плаш невам хе кардиган гӯем, ина чӣ гӯем, и барое ки беустинам меша.